салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали фурӯши ман. бародаро, ҳамеша то саҳара пашти бигем ки хоҳам нарафте мешава. ҳами видеои дар бораи ҳоҷи Комрон тамошо кардем. бародаро, иҷа як гапае ки ҳами шахсе ки дар ҳами кор қуш нест, айби кор айдасаш намеояд, мисли ман. ина ман лично дар бораи худам гап мезанам, гӯш гиред. ман айдасам ягом ҳамихели коро намеоя, ман дар ҳамихели коро намерам, хушам намекунам хума ва намефаҳмам ҳамин системаро. вақте ки одам пули як каса як тинша хурд, ҳатман айу пурсида мешава ва бармегардона. ҳозир ӯ замон нест ки пули як каса бихӯри тара просто так бимонам ки охир хурди ошит шава. ин хеле нест. барои мо пулаша хурда боши, ин рӯзай пагая паги дигай, ҳатман дар ӯ пул ҷавоб метӣ, пула меёри дар ҷош мемонӣ. барои мо ҳар кас ҳар тараф мега ки пулаша бобоҷон хурд, пулаша лангарӣ хурд, пулаша уш хурд. масалан ятш мега ман иқа гирифтум, ваиш мега ман иқа гирифтум, иниш ман иқа додум. барои мо вақте ки ай старани тамошо мекунӣ, далел надорӣ, просто аиш як гап гӯш мекунӣ, аюш як гап гӯш мекунӣ, ягон гапи ино дар ягон таш савпадад накадесай, гуфти унао идибек, ягон таш гапошон савпадад накадесай. аиш даиш туғри мегира, аиш даиш туғри намегира. барои мо ина видеои саҳари нигоҳ кардем. идибек рафт ҳамаша масалан пурсид, ҳамаша рӯбарӯ кард, чот кард, ҳамаша дар ини навор бурордан. ана баъди бо мебинӣ ки оли бо мебуроран ки масалан ё пешаки дагавариса кардагиан. ин хеле гапчап ҳастай. нисбати рустам боша, рустам дар видеош мега ки ман ин видеоро ба иҷозати ҳоҷи Комрон кардам. яъне ки раст ки агар ки ҳоҷи Комрон иҷозат дода боша вайда, шумо чӣ ба курси нестен? шумо чӣ ба нагуфтенша ки чӣ ба Рустама иҷозат доди ки нисбати мо видео куна? мо қатӣ дар связ ҳастем, мо қатӣ масалан ками кора пеш бурдисем. барои ҳамо гапи ӯ гуфти идибек ки савбадад нагадестай. барои мо як хулосаи дабарон ки на сих бисӯза, на кабоб. ин мардуми мо ҳафта фаҳмай. яташ яч менависа, яташ яч менависа. шумо ба фикри ин мардум нигоҳ накунед. шумо ба фикри худтон кунед ки ҳамин кор пеш биро, сами главни ҳавай бубурой ай ҳамуҷа. а то што мардум менависа, то што як аз дига аз сарани чизе мега, шумо иноро аҳамият натинед. ҳамин чизере ки ба гардан гирифтӣ то охирша биравин. вай дар видеош мега ки на ай бобоҷонаш алоқадай, на иш дар алоқай. чихел ҳоҷи Комрон дар Рустам мега ки ҳеҷ кима дар алоқа нест, раст ки шумо корро пеш бурдесен. барои мо иҷа аз сарани одам ҳар фикр мекунам. ҳамин як корро гирифтен то охир бар, не ки нагирифтен, намиранги ман дар ягон кори лез намекунам, ягон кор пеш намебарам, барои ки даст намебоя. ҳар кас аввалаш да ҳаст, дар охираш мегреза. барои чи дар охираш виноват мероранд. мегӯ як кас бара меёрдам кудум, дар охир виноват мероранд. барои мо ҳамин хели корро даст кашидагим, ягон кас да ҳамин хели корро ман пеш намебарам. яъне ки айдаси ман намебоя ҳамин збор. ҳамин кори ҳамин збор айдаси ман намебоя. барои ки ман як одаме ҳастам ки ман вихадной надорум. ман ки ҳар рӯз кор даем, вихадной надорам. ин хеле корро да одамое ки вихадной дора, айдами ҳамин кор мерава, баъд иҷада як гапае ки ҳамин як кас да як чи нараса мерава, намерава. ин хеле гапам ҳастай. ҳамин як кас як чи нарасад мери ягон ҷо кор намери, мегӯям таки биё бирем барф тоза кунӣ. просто так намери ку, мегӯ чанд қад сум медӣ мерам барф тоза мекунам. ҳамин коррам ҳамин хеле. шумо мардум фикр накунед ки масалан ҳар як чиро мераванд ҳам хеле просто так як одам вақт сум места. ҳеҷ ка вақтша просто так намегузарона дар ҳамин замона. агар ба фикри ман мувофиқ бошен, фикротонро бинависен. хонободу сарбаланд бошен. бародаро ай ширкати дорои гиёҳӣ муроҷиат кардесем. узмах витамин омадагай, ай чанд омад витамин тайёр шудагай барои одамои қадро дароз кардан. касоне ки мушкили қад доранд метавонанд ки қадшон дароз шава. курс лишениш бошад 2 пачка мешава, ай 5 то 8 сантиметр медавонад. ира одамое ки ай 16 то 24 сола истеъмол мекунанд. дорем ки барои одамои кӯдакора метавонӣ ки дар рӯи экран буда муроҷиат кунӣ. ай 3 сола то 24 солара ҳаст. марҳамат, номеро дар рӯи экран.